ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони сомонаи Сауdo TV. Дӯстони азиз, дар ҳамин ҳавори имрӯза мо хонаҳо, заминҳои, квартираҳои арзон қабул кардем. пешниҳоди шумо мекунем, тамошо кунед. имрӯза навор дорем хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Бохтар, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Кулом, ноҳияи Восе. Квартираҳо дорем аз шаҳри Бохтар, аз шаҳри Турсунзода, аз шаҳри Хучанд, аз шаҳри Душанбе. бениҳоят арзон навора тохи тамошо кунед. агар дар шумо замин, хона, мошин, квартира боша, агар техника аппаратур боша, агар марамат, имо WhatsApp дорем кунед шумо суратоша ҳамроҳи маълумотош рӯшкин рекламааш мекунед, фурӯшта мегузорем. навора бо диққат тамошо кунед, лайкҳоро бизанед ва дар комментар нависед аз куҷо то чанд сума хона дар кори пешниҳод шумо мекунед дар навори байдина бачаҳо. ҳаракат мекунем ки аз рӯи комментария шумо навор кунем, дар канали мо подписатсия кунем бачаҳо. бовар дорем ягон хона мошини арзон аз канали мо шумо иншоалло меёед. навори байдина худо хоҳад мошина мешавад, тамошо кунед, эълонро сар мекунем. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Восе, кӯчаи Сино, 6 сотих замин, 2 дархона, нархи 150 000 сум мегам, бо савдои хубшам мекунам. об свет дорам. рақамҳои 985 телефонои дастӣ ёки WhatsApp +7 982 аз номи канали Сауdo TV гавдани арзонтон мекунам. калидор бо берандаш, номпасхона, и фундаменти 2 ҳуҷра бо банияш рехтагӣ тайёрай бачаго. касе мегира мақсад бур мекуна, ҳуҷҷатошам 100% без камбуд, дарвозаи фасон заги, гирди хона маҳкам, мактаб, беморхона ҳамаш хулас дар ҳамин наздикии ҳамин хона ҳастай. хона дар маркази ҳамин ноҳияи Восе, дар ҳамин район шай. марамат занг зад бо маслиҳат кунед, камбеш бо муомила кунед, худо хоҳад арзонтон мекунад аз номи канали Сауdo TV. марамат занг зад маслиҳат кунед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, 220 000 сомонӣ нархаш, 4 сотих замин масоҳат, фундаменти 4 хона боз рехтагии тайёрак, бо савдо хулас мешавад бачаҳо. занг бизанед, маслиҳат кунед. рақамҳои 937 телефони дастӣ ёки 933 WhatsApp-шон. павароти аэропорт, сеюм баз, пеши мактаби сивуна. хона иборат аз 4 сотих замин ва фундаменти 4 хона рехтагии тайёр, гирдаш маҳкам, документҳо 100% без камбуд. дидесен кадом ҳолатда инамиҷа фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ. пушти хона раҳи калон. марамат бо зангза маслиҳат кунед. сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри ҳисори Бостонӣ, Уртабуз маҳалла, деҳа ё маҳаллаи Уртабуз, 125 000 сомонӣ меганша, бо савдошам мекунам бачаҳо. ду комната 2 сотих замин масоҳат дорад. рақамҳои 907 зангза маслиҳат мекунед. ҳавличаи мақсад фурӯшӣ, 2 сотиха замин масоҳат, 2 хонаи падабой иваз намешавад, толка сум дар кор, ба пул фурӯхта мешавад. видеошам ҳастай. WhatsApp рақамҳои 907 нависонед меган. ҳамин рақамҳои 907 видеои хонаро роитон мекунам, тамошо кунед, гуфториан соҳиби ҳамин хона бачаҳо. марамат худотон бо занг бизанед, маслиҳат кунед, маъқул бошад бигирем. 125 000 сомонӣ бачаҳо. ин нархҳо кам ҳастанд, срочно савдо мешавад. марамат занг занед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи шаҳри Туз, Носири Хусрав, ҳамун территория, 165 000 сомонӣ меган. 4 комната, 12 сотих замин масоҳат, назди 44 чашма. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. коридор, ошхона, баня дар даруни хона мебошад. ҳамаи ҳуҷраҳо ремонт ва бо кондитсионер таъмин кардагай. об светам дора. ҳуҷҷатош 100% мебошад, камбуд хулас надорад. занг мезанед, маслиҳат мекунед, мегиред. ҷои обӣ агародкориам карда мешавад. хулас дидесен ҳамин хона фурӯхта мешавад бо нархи 165 000 сомонӣ, бо камтар савдошам мекунам бачаҳо.
ادوشی همه کسا لایک را بزنین، در کانال پادکست کنین. ما باور دارم با گارانتی است که اگر خونه زمین ارزان از کانال ما شما میوین ماشینا اگر نبرده باشه بچه‌ها. میگذاریم با پنجم خانه فروشی. بچه‌ها مومین‌آباد همجا این تماشا کنین. خانه فروشی نزدیک حالگی در ناحیه مومین‌آباد، کوچه وحدت میگن. 230,000 سامانی نرخش. 3 کامناته، 6 ساتیق زمین مساحت، حوالی کلان. اینچنین یک ته کرسی ایلوگی هم مقصد هست از 3 حجره دیگر. اکنون نگاه کنیم بچه‌ها. کلیدور هست. خلاص با سودا می شود با نرخ 230 تا با کمتر معامله دارد. ریمونت های خانه بد نیسته. همین حالت میفروشنش میگن. 3 کامناته، 6 ساتیق زمین مساحت، درختای هم کلان شدگی هستند. اینمی خانه دستین سودا می شود. سراشنا ناحیه مومین‌آباد، کوچه وحدت میگن. شما زنگ مسکن در کامنتر هازی نویسین از کجا تا چند سوم خانه در کار ما حرکت میکنیم پیشنهاد شما بکنیم میشه. میگذاریم با ششم خانه فروشی. خانه فروشی است که در شهر کلوب غلاد بالای کلوب فکر میکنم همون طرفا 200,000 سوم با سودای خوب میکننشه. همین حوالی سودا میشوند. 4 کامناته، 8 ساتیق زمین مساحت، رقم های 901 39 51 51 در زنگ بزنین. خانه ها ریمونتی بد نیست. 200,000 تا همین قم میگیری. مقصد آسان ریمون کردگی دیدین در کدام حالت های سودا میشه. اک نگفتن که با تمام چیز چوره یا که به تمام چیز چوره. خلاص همین که 200,000 میگم با معامله هم دارن. شهر کلوب غیلات طرفا. نباره ما شما دا معقول باشه اگر پبرت فقط پدیرش کنید شیر بچو. پروست تک نوار تماشا کرده برآمده رفتن این کاری خوب نیست شیر بچو. همین نوار رو به خاطر شما میکنیم. شما گفته مقصد تماشا میکنین، مردمی ازبک قزاق تماشا نمیکنن، تاجیکا خودمون تماشا میکنن. لایک ها بیپول در طرف دست شما بزنین. میگذاریم به هفتم خانه فروشی. کوارتیر فروشی است که در شهر ترسونزاده اکه این طرف کوارتیر رو میشه 3 245,000 سامانی. د کامناته کوارتیر 6 اتاژ 50 متر کوادراتی در 4 میکرورایون قرار دارد. سراش نه 4 میکرورایون د کامناته 6 اتاژ 50 متر کوادراتی. یورا ریمونت کردگی، صدیق، مکتب، بازار همش نزدیکشته در حالت خوب به نهایت ریمونت های فسان کردگی. خب فروخته بشه با نرخ 245,000 سامانی. سودای خوب با میشوه. علیش نمیشوه نگفتین. بچه‌های ترسونزاده اینمی خونه را میتونین شما چکنین. حوزی زنگ زده رقم 880 رفته بگیرین. اینمی خونه دستین سودا میشوه. 245,000 سامانی ده. امی دوم دستین امی بچه ها. میگذاریم به هشتم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی است که در شهر خوجند 290,000 سامانی میگنشه و معامله خوبم خلاص میکننشه. د کامنات کوارتیر در 5 اتاژ 57 متر کوادراتی در 12 میکرورایون قرار دارد. سراش نه فروخته میشود. د کامنات کوارتیر. خب سودا میشود با نرخ 290,000. لیفت هم کار میکنه. بعدن آیسته دلجی بعدی اکثر ریمونتی یعنی دام بعد وقتی میسپارن لیفت هم دارد. همه طرفه خانم قویده در رو پروی مکتبی نهی همو شهر خوجند همو کدام تیاتر باشه نگفتن که کدام دهای کدام مقصد رایونه نگفتن شم که رو پروی مکتبی نه همو طرف خلاص 12 میکرورایون بچه زنگ زده با خودتون مسئله بگیرین شم. میگذاریم به نهم کوارتیر ارزان. کوارتیر ارزان است که در شهر دوشنبه 3 کامناته کوارتیر سوکولنی اتاژ همین کامبوتی سوکولنی بچه نکی ناحیه فردوسی داریم. 166,000 سامانی. خانه در طرف کلخوزی راسیه می باشد.
бозор шуда. Ҳамсояҳо зиндагӣ мекунанд. Подвал. Хулас ҳамин хона подвалай бисёр арзон намешавад ва ягон сум камтар арзон мекунанд. Дидесен ҳамин соколни ака чӣ камбудӣ дора бачаҳо, ман намедонам. Худам касе бидона ҳамин камбудӣ сокол этаж дар чӣ боша? Дар комментария хоҳишаи ҳаматон қайд карда монед ки што баъзе бачаҳо бифаҳманда. Либои сокол этаж камтар арзоне ба ҳам хотир мегум чӣ дар дошта боша. 166,000 сомон мегам бо савдошам мекунанд. се комната. ремонтои хона ҳам бад нест бачаҳо. лифти фасон заргӣ, гирди хона фасон, мақсад абоё заргӣ. ҳамин хона хулас. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат нархша 265,000 сомонӣ мегам бо савдошам мекунанд. Двухкомнатный квартира 6 этаж 60 метри квадратӣ фурӯхта мешавад. Савдо дар назди ҳамин хона, мақсад ба телефон алё накунем бачаҳо. дар шаҳри Ваҳдат мерен, хонаро мебинем, мехарем. хона коридор дора дар назди магазин. хона дар назди магазин хулос дар ошиёнаи шашум бо таъмири замонавӣ. фақат медрои ҳамин хонаро мегирӣ 265 дада зиндагӣ мекунӣ мегашед бачаҳо. марамат занг бо бачаҳои Ваҳдат худотон бо маслиҳат кунед. баъзе хонаҳоро маълумоти пураша бошон, мақсад наметиҳанд, аммо кам беш маълум метиҳанд. худотон бо занг меданед, маълумоти пураша бачаҳо шо мекунед, аяму соҳибошон мегирем. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди авлига ҳастае ки дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. 7 комната хона 8 сотиқ замин масоҳат 355,000 сум мегам бо савдошам мекунанд. хонаҳои қиматам кам навор мекунем. што бачаҳо ҳастанд ки мехаранд. ин мошин нест ки мошин бозор баранд ҷа савдо кунанд. хонаи бачаҳо. ҳавлии фурӯшӣ ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, ҷамоати Д Қадриддин ғиёсов меган. хулас ҳамом, ошхона, кладовка, мошинхона яъне ки гараж, кухни ҳамаш хулас ҳаст. марамат харидори аниқ занг занен, бо савдо мешавад. беҳуда занг назанен. харидори дароз дорад, бо маслиҳат мекунем нашоти нарх навои ҳамин хона хулас камтарак бо арзоншам мекунанд. бисёре бачаҳо дар комментар менависанд ки хонаҳотон бениҳоят қимат. ака баъзе хонафурӯшоро худованд инсоф кутаву ҳамин хонаш арзон кунад, мумкин не ки ака мо хонаи худмон нест ки бачаҳо арзон кунем. ча фикр куненда. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди авлига ҳастае ки дар шаҳри Ҳисор, мактаби Айнӣ меган, дар сентр. ак тамошо кунем маълумотро. 352,000 сум меган. ремонти хона баъд нест азиз. 3 комната 2 сотиқ замин масоҳат дора. ҳавлӣ бо нархи дастрас дар шаҳри Ҳисор, мактаби Айнӣ дар маркази шаҳр. таъмири хона мега нави замонавиай. видеоам ҳастай, мақсад ватсап дар нависонен. видеошам хулас шумо мекунем партиатол хел ба нарх 252 та мега бо савдои хубшам мекунанд. барабар ватсап шо нависонен сар ҳафта муомила мекунад. беҳуда хулас га бачаҳо нашоти ҳар як хона занг назанед. ҳамкории харидорро муроҷиат кунед. аз номи канали Савдо ТВ бо арзонтон мекунанд. ҷанавор тамом мешавад бачаҳо. ҳама каса лайкҳои бурга занен, дар канал подписатсия кунен, дар комментар нависен аз куҷо то чанд соат хона дароҳи пешонтон мекунем. навори ба нахудо хоҳад мошино мешавад. мошинхаро тамошо кунед. лайкҳоро занен, хайхтон ҳидоят кунед. наворро фақат жак кунед бачаҳо.